печонем барен шад. Давай ман рафтам. Салом алейкум, брадя, деханами қапи. Банди, пома банда. салом алейкум ба тамоми подписчикои канали YouTube Ҷавлон. Мо дар назди Ашане ва имрӯз як пранк сумка кардем. Номи пранкмон печонем барем шакарочи да дри сумка типа пора прохожи одамо да мети мегу қапен ва через телефон гав мезанам ки типа бен печонем барем агентам будем мешава. ҳатто охирша тамошо кунем бачаҳо, подписатсия кунем, лайк кунем ва дар комментария фикрҳои хона нависед. Брадя, деханами қапи. Банди, пома банда. Прием, Арча, короче, пеше Ашанда, сумкай кабут, давай ман рафтам. Я деха, брат. Прием, Арча, маму науда, короче, пеше Ашанда, дыка сумкай кабут, печоненшон, давай ман рафтам. Браджоня дека қап, банди, пома банда. Прием, Арча, ман науда, сумкай кабута, додумаш пеше Ашанда, печонем барен шад, давай ман рафтам. Грехта наби. Салом алейкум, брадя, деханами қапи. Банди, пома банда. Прием, короче, пеше Ашанда, сумкай кабут, печонем барен шад, давай ман рафтам. давомша я ҳафта пас интизор шавем. Короче, нами ҳафта 100 000 просмотр гирифт, 10 минута видеоша интизор шавен. Ам хене братан, хай давомша бо худат бугу. Ты сарат задагиаи пранки хуҷанайт да я ҳафта 100 000 мегира. хайнай ту чӣ ко кардӣ? хел кардӣ ами пранктон маънӣ дора? маънӣ надора. чихе маънӣ надора? хта Голливуд наги нав Рембо. чихе грех надиди сумкара партов? грех я чира намефаҳмӣ? Брат, ира аҳамият надиҳ. Я хейтера я прохожа омад, просто кори мора дид, бахилиш кард. барои ҳамун парвона ки 100 тара мезана. не бародар, ма кори шумода тамоман 100% сёмка кардаги не бародар. просто ма шӯхӣ кардум то нахай ки гуфтум яй хеле хафашон кунам, не ки хафа карда натонистам. бахай барори кор шумода саломат бошем. давай диди брат, хелео прохожиҳо бисёран, аҳамиятшон надиҳ. о брат, туғрияй 100% не ки навай рафтаги чи бай пиштиву дар ҳоли ҳам гӯш кардестай? ман нафаҳмидам. брат, бовар ки яктаеда саломат боше, гапто надур. ман рафтам. о рафтанги шумо бисёрем. барои ҳамун бо аҳамиятто наметем, кори мо медонем 100%. барои ҳам бародаро чӣ гуфтанем тона? ин ҳами ҳафта ҳами пранки мо 100 000 просмотр агар гирифт, ман худам шахсан ваъда метем ки ҳафтаи дигариш насиб карда боша ҳами видео чӣ гуна ҳами намуд 10 минуташа сёмка мекунем. хай камтарак саҳнача мо сёмка кардем. вайн шӯхиро аҳамият натене ки серьёзно гуфтестам. ҳами пранк, ҳами чизе ки мо кардем короткая рости гап, но ман мехоҳам ки ҳамин меҳнати кардагӣ мо камтарак қадрдонӣ карда шава. ҳамин ҳафта 100 000 просмотр гирифт, ҳафтаи дигааш 10 минута видеора интизор шавед. дар канали YouTube Ҷавлон подписатсия кунед, лайк кунед ва дар комментария ман фикрҳои шуморо шахсан интизорам. саломат бошед. моҳи шарифи рамазон